алейкум. Бародарои меҳрубон ва хусусан мардуми Тоҷикистон. Ина бо дастгирии ширкати Сайёҳи асри 21 мо ина ба беҳтарин мавқеи зебо, яъне ноҳияи Балҷивон, деҳаи Сари Хосор омадем. ростига беҳтарин ҷои тамошобоб дорад, беҳтарин чӣ мегӯям, манзараҳои зебо, вадапад мегӯям. ростига ман ҳамира номша шинавида будем, ина нав хуча дидем. Шаршара. Шаршара ки ба тоҷикӣ шаршара мешавад ба филм. Метраки навона охирашна. Ина меҳмонхонаи Сари Хосор. Ба и майли ха и меҳмонхона ву и манзараҳои зебо ву иёш ҳамаша ки иёш иранда. И ами як чиш ҳози ма шуморо мегӯм ки ана ҳамин чизиш дар ёди шумо мемонад. Медонӣ ба чӣ меёрам та инҷа? Ба мошинои ҳозиразамон 2021 мошини нав баромадагиай. ана ин мошин рости гап дар ақл хаёли ман набуд ки ҳамхели мошинда мо бояд бишинему ҳамусо ҳаракат кунем. Мошини наҳуҷадай холи пеши мошини ман мерем устоса 10 соат ҳам биёй ки 1 соат чихе бо шумо фори интересни бо чихе беҳтарин. Мо миннатдории худро пеш аз ҳама ба ами ширкати Сайёҳи асри 21 мерасонем ки мо ҷавононро дар ҳақиқатан ба чунин манзараҳои зебои Тоҷикистон оварду мо дидем ки чӣ қадар Тоҷикистони мо зебо ва обод аст ки дар як байни кӯҳ даем. ростига ҷа ягом ҷои вай надорад. худтон дидесем кӯҳай фақат 4 соат дуруи сангов қатмиёд. 4 соати расо ина мошини қатмиёд мошин военный машина, я? О, анами. И бо номуш аҷиб дае. Геликваген 2021. И нав бродаи машин. Ва ана машин ёранта. Сега чигнем. Омаданда зиг мешад, дар ҳақиқатан зиг мешад. Мегӯ ки ҳамин бурам барои чи раҳда зиг мешад, дар ҳақиқатан монда мешад, зиг мешад. Машиноя дар раҳ мебини, машинои пасакои дар дури об мондагия ку. Мо меистиура ёрдам мекунем, кӯшиш мекунем, ҳама касар мебуранд. Ами бисёрӣ бошен дар иҷа зурайда. Бениҳоят зурай. Ана миёӣ мегӯяш ман ҷа мерам мегардам миё мегӯй миёӣ ки дар 1 соат ҳама ин мушкилиҳо ҳама зиқиёт айдил мебура мерава. Ина бо меҳмонои нав омадасан. Ина бародарои мо ина Фароҷон. И айхов нахест. И ахез онде. Бахе гутем айхов на. Сайҷон додараки мо шода мемонра я бош. На меҳмоно инҷа ростига я ма ширкати Сайёҳ асри 21 на? О я ҳамун ширкати Сайёҳ асри 21 меҳмон оварда сабо. беҳтарин. Ина я миҷадаем. Мо мерем я бо меҳмонои нав меоям. Чанд дунё меояд ки дура. Я рӯз месисӣ мекунам меҳмон. Ҳай зинда бошед. Гуфтаниам ки Дига хемерем ба ҳамаи шумо ҷавонон фарқ надорад, ҷавон ҳастед, хурдсол ҳастед, ё ин ки синсол рафта ҳастед, я ҷои истироҳатия метавонед ки ба ширкати Сайёҳи асри 21 дар тамос шида ва муроҷиат намоед. Метавонед оилавӣ ҳам ёра накунанд инҷа. О чӣ ба омадем оила метавонед. Ина боло да оилаҳои истироҳат касан метавонед ки ҳамроҳи оилаҳотон омада дар ин Сари Хосор истироҳат. Рости гап дина мо омадем. Инҷа меҳмонхонааш дар ки зимистон агар биёй мешавад. Тобистона ҷо наёфтем дар иҷа. Ҳама оила буд. Хайрат ки як оилаи калонтаринаш хест хонашон рафт 2 рӯз будай ҳамиҷа дай. 2 рӯз боз ҳамиҷа будиям хонашон рафтан. Мо беседка чиқе ки мегам беседка ҳамуда ҷо шидем. бачаҳоҷи ҳама дар ҳар ҷо фақат тамошо кардестай. Аки беседкаш кат мешавад, кам ба забони кат крават. Медонед крават чӣ? Иҷа бародар ҳамун шарае ки мебинем ки шаршара. Ҳамун овуш ҳамун ки омада ай ду тараф рост ҳамин дайроча мебинем. Иҷа метавонем ки обозӣ кунем, метавонем ки даст китоб ҷӯй. Яки як гап мегӯям ки ҳамин ҷо обозӣ мекунем ки ду кусурча мегӯяш. Эҳтиёт када бо обозӣ. Ова тозагӣ сари гуфтам. Ава тозагӣ. То кап тоза замина мебинем. ана ки имрӯз насиб када боша ҳамаи ҳамин ҷавоноҳо анаму кӯҳ буромадем.
شکار میرن؟ هم شکار میریم و هم داوود یا درخت بانام بده. از که روشن همون کوه میبریم بچه کتی ما یا فارو داریم فارو جون سو خیلی شکارچی ایدار نوارد کنه دونشه هم دست مصابشون از که روشن شکار میریم تو آنامو کوه بلا که دیگر شنو میدونم خدا میدونم پیاده میره با ماشین خطی پیاده اکی ایجا دورا دیگه با ماشین رفتم این باید خیلی هم باید رنگ من خیلی چقدر چلوکته شما نه بچه های باید با ماشین کمبودی چی بوده؟ کمبودی هیچ اینجا کمبودی نیست اینجا فقط میای استراحت استراحت فقط شهر استراحت شما اگر تو سر مونک نمایی رفتن نیستیم امروز چه آخه؟ امروز امروز دامیدیم اینجا بول خوبیش یا چی هست نه سیدی هزایی نه تیفون رو بکنو چی دام تمام استراحت فقط باید یه چیزی دیگه برای چی ما روز یکم سیوکا نکردیم سهر ساعت 7 قریب 7 ما را کردیم از شهر بختر بگه ساعت 3 و 4 رسیدیم همه بفره همه مونده همه خسته بود ایمو سبب دین سیوکا نشید امروز ساعت چنده؟ ساعت 8:01 نه ساعت 8 رنگی که ساعت 12 یک ای نه که به حد بود هواش سالخین ای آبش چنو خنک ای که رنگ هم ای خلادن اینگه آب میمونی کو یا دوره 21 روزی بویگری میشود فهمیدید 21 روز چی معنی دوره 20 روز میستی یکی شرکتی 21 روز میستی اون یک شرکتی سایوح اصلی 21 نورا 21 روز میستی اگر اون نورا یه روز میستی و باقی سربلند باشین برادرای مهربان خصوصا مردمی غریب با شرکت سایوح اصلی 21 در تماس شده ایچونی منظره های زیبای تاجیکستان عقیب نمونه بیاین تماشا کنید میبینین بعد رنگ این مهمونه نه بنوار بیاکم این مهمونه نه یه باشون ایخته یا نه این جمعی همیشون میکنه اول سویم خب هیچ